салом бародарони гиромӣ. Ман сокини ноҳияи Вахш ҷамоати рӯдакии Шарипов Амирхон ҳастам. рӯзе ки дар маҳаллаи мо ба кандани қубурҳои обгузар корҳои сохтмонӣ рафта истода буд, ман шухумомез як наворе сабт карда ва онро ба бародарони дар Федератсияи Россия қарор буда равон кардам. ва ин сад афсӯс ки ин навор ба дасти номардони миллат, ба дасти душманони миллат афтода, ин наворро бе иҷозати ман гирифта дар канали террористии Уфуқ гузошта, гӯё ин навори шикоятӣ бошад. шумо чӣ ҳақ доред ки бе иҷозати як кас наворро гирифта бадном карда, мардумро бадном карда, миллати тоҷика бо ҷанг дохта, бо ватана ҷанг дохта, бо ватана ба солҳои 91-92 бармегардонед. шумо дар қудрат тавоноӣ доред, биёед сохтмонҳоро аз аввал то охира ба анҷом расонед. ҳаромо, шумо мисли саг ҷакида аз дур хашхаша мебардоред, мардумро ба ҷангу ҷидол даъват карда истодед, бо ватани тинҷ, ватани оромро бо ба ҷангу хунрезӣ, бо айсар даъват мекунед. шумо оқа номардон мард бошед, биен дар ватана овод кунед, хизмати ватана кунед. аз дур ҳама гап задан метавонад, аз дур ҳама зӯрӣ карда метавонад. мард он мардест аст ки меояд дар ватан гап мезанад, дар ватан хизмат мекунад, ватана обод мекунад. шумо ба ин дағдағатон наметавонед ки дигар миллати тоҷикро бо ба ҷангу ҷадол биандозед.